бародарое ки хоҳиши гузаштани границаро доранд аз шаҳри Москва ва Московская област. Акаи Муҳриддин ба шумо кӯмак мекунад. Мошиношон мошинои замонавӣ, салонои кушод ва иншаллоҳ шумо соғ саломат рафта мебиед. Номерое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳатман аз номи канали Чигап салом расонед ба шумо роҳи сафед. салому алайкум дӯстони азиз, хушомадем ба канали Чигап ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо як функсияи нави иморо нишон медиҳам ки ҳамин рӯз дар программаи имо дохил карданд. имрӯз 24 октябр ва ин функсия чӣ вазифаро иҷро мекунад? дар наздикии то 500 километр одамое ки аккаунти имо корбаст мекунанд ва ҳамон вақт онлайн ҳастанд ба шумо нишон медиҳад. ҳозир медароем ба программаи имо ва ба шумо нишон медиҳам, хушрӯтар мефаҳмед. касое ки иморо абнавид кардагӣ нестанд, ромадаи iPlay Market иморо абнавид кунед ва ин функсия ба шумо нишон медиҳад. абзор ба медроем ва дар инҷа функсияи кутоби сети меброя ва шумо медроен ва дар инҷа касое ки то 500 километр ба шумо наздиканд ва онлайн ҳастанд дар ҳамон вақт ба шумо нишон медиҳад. дар инҷа духтароям ҳастанд, метавонед шумо ба онҳо толка привет яъне салом роӣ кунед. агар хостанд кати шумо гав мезананд, нахостанд не. баъд номшона дида метавонед ва сурат. хоб медароем ба Насибахон скажите привет роӣ мекунед ва агар хост чихеле ки мебинед ду галочка рафт. хоб дар инҷа загрузка дода мегирад, бо ромада мегирад контактҳо. ва шумо метавонед намехе даимоҳои худтон абнавид карда ин функсияро гирён кунед. бисёр функсияи хуб аст барое ки дар наздикии шумо, мисол мегирем ина Раҳимҷон 10 километр, Умида 500 километр, Ирода 500 километр, Ясмин 500 километр ва ҳамин хел медонем ки чанд қад дурида истодагиай. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. агар видео маъқул шуда боша ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. хайр, то боздид.